Хейр, ин рӯзу пага ҳуҷҷатҳо тамом меша, чӣ қа бепарво шиштӣ? Охе, бира границаи Қазоқистона бигзар, намедонӣ чӣ хеле бигзарӣ? Ина ширкати Маҳдинда занг бизан, ина ҳамита мошинои люкс қати бурда меоранд, катагӣ карда мери меоӣ. Суроғашон метрои Водный стадион. Алад мегум бачамо, алад мегум ҷонаки оча, алае, алаё, алае. Чӣ қариб хош мондестае. Ирӯз бегаҳ шуд, ин мардак куҷо шуд, ки наёмада? Куҷо шуд? Омади мардак, биё. Мама михта гуфтеста буди мардак, ирӯз бегаҳ шуд, гуфтам куҷо шид? Чо кади мардак бе настроение омадӣ? Эй, занак, напурс. Ҳамин хел сирм парм вайрон шидиге, ки бовар кун, чашмом косихони сирм зада биромад. Би мардак, мардум туй браван, хурсандӣ кунанд, ту мехези меои, ягон ҷанг пан кади, ягон кас дабкати бо? Аура ҳамун ҷанг мекардам, вай хуб буд. Унаму шӯри ки ҳамсиф мо мегум, унаму бефурсата як мошини нав гирифтай, бо ҳамун ҷугурту дар пеши мо сигнал дода, ису мегзара, усу мегзара, бефуросат. Э, ба майли мардак, охи ба зиқ наша, охи ба зиқ меши барои ҳамақа. Э, ба зиқ намеша, охи бо уну ҳамсифи дигари ма бугу, Парвиза, катаги вайраби форма ай Турсия харида, духои французский зидагӣ, ишси катаги кара мегзара, усу мегзара. Е, бефуросат, бефуросат. Мардакҷон, асабта вайрон накун, зиқ наша, мардакҷон, ҳеҷ вақт асабта вайрон накун, мардак. Э, чӣ хел вайрон намекунӣ, занак? Бо уну Бахтиёри ҳамсимо бугу, ай центри Душанбе хона харида, э, қити вай гав зада намеша. Я бефуросатиги бо вай, ой, бефуросат, бефуросат. Зиқ наша, аҳамият нате. Мардакҷон, шумо кай бефаросат мешавед? Чӣ? Панҷ хонабзонам бачаҳои худам. То ҳозира на як муаллим, на як муаллима, на як директор шикоят карда бошад барои ма, ки бачаҳои ту бесаводанд. Оли синфи чанд шиди, Саъдиҷон? Ҳафт. Ина диди, ҳафт пак назадаи. Ҳафт кара ҳафт? 49. 49. Қандо табза. Синфи чанд шиди, Синаҷон? Синф шаш. Шаш кара шаш? 40, э, 36. 36. Қандо табза. Ҳарчанд ки хато мегирӣ, бо таҳлил мекунӣ. Ку ягон мисра шеър бу, бачам, Саъдиҷон. Шеър? Шеър бу. Қадимию ҷавони ту, хушоҳангу равони ту, чу баҳри беканони ту, ба дури маъникони ту, забони модарии мо, забони модар. Кифоя, қандо табза. Маълуме, ки ту охирша медонӣ. Ку ту чизи хе, бача, ё ки намедонӣ шеър? Не, ман шеър медонам, ота. Ман чира намефаҳмам. Чира намефаҳмӣ? Чӣ ба ҳамин очам қати фақат шумо ҷанг мекунед? Ҳамсоя ҳама дар берун мега, очаш қати ота ҷанг мекуна фақат. Қати оча чида ҷанг мешем? Иси биёмад, ман мефаҳмам. Иси биё, гӯшта. Фаҳмиде, нака? Дар тахтихай очам омад, чӣ? Инҷа ҳаво, ҳаво, бача, ҳаво, бача, ҳаво. Чӣ қадара дери бадӣ мекунед? Чӣ буд тафайқи то падеза бутаф рафта? И чӣ хонав дара, ки олам ҳамара ҷамъ накардед? Куам отат? Оча, як чӣ пурсам? Чӣ мепурсӣ? Шумо ҳофизаед? Чия? Мегӯм, ки шумо ҳофизаед? Не, кӣ мега? Охи отам гуфта, ки ҳозир очаят меояд, ҳофизӣ сар мешавад.